салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ бошад. Умедвор ҳастам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Чӣ ки мебинен видео имрӯзамона аз пухту паз сар кардем. Иҷа ма як намуд рецепти нав гӯем ёфтам, хостам ки ҳамроҳи шумо тақсим карда нишон диҳам тона. Рости беҳад маъқул шид ма. Ҳам хамираш, ҳам худаш беҳад хушрӯ омад. Ана бугем номаш нони гӯштӣ, нон бо гӯшт. Чӣ ки диден ранги калцо барин, нам хамирша бо ами маҳсулотое ки дидестен намиё тайёр мекунем. Гӯям уқа серасхотам нестай. Маҳсулотош қариб ки ҳамаш ҳаррӯза хонада ҳаст, истифода мебарем. Хамираш тайнам чӣ ки диден, аввал тухм дохтам, баъдан руған, боз шир, як лӯшка дарӯжа дохтаму, боз 1,5 стакан шир, намиқадар чиз маҳсулоташ намиқад, баъд намак, як лӯшка калон намак. Намихе мешӯрем хамирша, на сахт, на мулоим, намихе нормалняк мешӯрем. Хамираш ҳамин ки дар даст начаспед, намихе тайёр шудагӣ. Баъдан ами 1,5 соат гӯем мемонем дам мехӯрад, то дам хӯрданша маҳсулотои начинкаша гӯем тайёр мекунем. Начинкашда ма камтарак фарш, пиёз, намхели дохтагиам. Биден хамир монам расида, чӣ хушрӯ дам кардагӣ. Иҷа боша зволача мегиремша. Зволача хай назар бигем ба ами дидам бикунӣ мешава, барое ки мисол ё хоҳӣ калон мекунӣ, хоҳӣ майда мекунӣ. Иҷа боша ман нормални кардестам, на калон, на майда. Мисол меша вақти ягон меҳмон дошта бошед, камтар майдатаракша кунӣ, бо хушрӯтар мебиёяд. Инам хеле дӯстони азиз, зволачаро мегирем, баъдан рӯша мепӯшонем, як 15 минути дигар дам мегира, баъдан намхе гирифта рост мекунем. И якум бора ма пухтестам, ягон бор пеша накарда будам, нами як рецепта дидам, як видео дидам, ҳамин маъқул шуд, беҳад маъқул шуд. Хестам тайёр кардам ва хостам ки шумо дам нишон диҳам. Инам хеле дӯстони азиз, хулас мара баҳотиен ки баъд чӣ хел тайёр мекунам, тонистам ё не. Инам хел кулула карда вай мекунем, тунук мекунем. Баъдан як стаканча ягон чизи майдака мемонем мубайнаш, то бихе вай кулуламон бигем ростакак биёяд, каҷ нашава. Инам хел мемонем, баъдан сар мекунем печондана. Хел ба ҳамин тарз осонакай. Хамираш рости беҳади бад хушрӯ омад, мулоимак, беҳади бад нағз хушрӯ омад. Бо ма инам хеле камтаракша ҳамин намуд печондаму, давомша боша як намуди дигарам пироги обични кардам. Пироги обичнидам хушрӯ. дӯстони азиз, то охири видео бо мо бошед, тамошо кунед. ҳатман ки шумо ҳам як бор санҷен, як бор барои фарзандотон тайёр кунед. боварӣ дорам ки ба шумо ҳам беҳад писанд мебиёяд, маъқул мешава. намихел уже ма як бигем як 2-3 таша пухтам, беҳади бад ба мазза омад. Мансуру дадашам инҷа буданд, ҳардушон уже хӯрдан, бигем 3 каса хӯрдемша. иҷа боша бо давомша пухтестам. иқаша озиам хел кругли ами нон барин мепазма, а дигариёша боша бо вай мекунам. Пироги обични, пироги нами гӯшти нам хеле мекунам. нам хеле дӯстони азиз, ба диққат тамошо кунем. Осонакай, ягон қиинам нестай. аввал дахай дасти отам бигем намепеча, хушрӯ наметона. баъд ки як ду бор карди уже дасту додат мекуна, нам хеле хушрӯ мепечонӣ. баъд хай болоша чӣ ки медонем барои хушрӯтар шудан, светаш хушрӯ шудан, нам хел тухм мешакем. баъд кунҷит дошта бошен, ҳатман кунҷит кунед, бо беҳади бад хушрӯ мебиёяд. ма кунҷит надоштам, барои ҳамин накардам. шумо агар ки дошта бошен, ҳатман кунед. дӯстони азиз, давоми видеои мо нам хеле лимпопо мешавад. чӣ ки мебинед мо иҷа лимпопо омадем, лимпопои Home Plus.
иҷода бемаска намемондиям. Мансур вообще гӯё маска намекуна ягон ҷода. Иҷода маҷбур шудем, рафтем магазин маска харидем. Инам хе вақти дуромадан маска кардем. Маскашам камтара калон омадай. Инам хе иҷода бозӣ кардестай. Вообще гӯё маска намекард. Ҳозир боша ай куҷошта инам хе маскаша раҳ додеста. Яки да ёдаш мераса, бо инам хе гирифта мепартояд. Хулас инам хе дӯстони азиз Лимпопои Корея. Вай иҷо омадем. Да чизаш бурукча дошт. Бурукчаша кашидам, намхе брижаша пӯшондам. Брижа кати курта вообще хушрӯ. Озӣ дадаш хандидеста буд ки нахо брижара кати курта пӯшонӣ гуфтам. Ман гуфтам чизаш бурукчаш вай буд. Ана хеле ғафси бигем неудобна буд, барои ми кашидам шава. Намхе брижашаша пӯшондам. Озӣ боша Лимпопо бураем, бо бурукчаша мепӯшонам. Нам хеле дӯстони азиз наминҷа бозӣ кардестай. Бигем ай ҳама кӯдаки майда Лимпопо да нами Мансур беҳад дӯст медора Лимпопора. Нам хе маскачаш кардагӣ бозӣ кардестай. Озӣ яки да ёдаш зана бо мекаша мепартоя нам хе маскаша. Эди динг эди масари ди эди хеле ки дӯстони азиз худтон дидестин беҳад шароити бигем Лимпопош намхе хубай. Ҳамаи чӣ барои кӯдако ҳастай, барои бозӣ карданашон. Даже ҳоҷатхонаи алоҳида барои кӯдако, ҳоҷатхонаи чаи майда мондагӣ, намхел ҳамаи чӣ бигем барои кӯдако 100% карда мондагие ки намхел бозӣ кунанд гуфта. Карисо бигем беҳад нами кӯдак тарбияи кӯдакда аҳамияти ҷиддӣ метиҳанд. Намхел Лимпопошам бигем беҳад бисёрай. Ҳамаи ҷо қариб ки ҳастай ҳамаи ҷода. Ина Мансурам маскаша кашид партофт. Бояд маскара ҳатман кунӣ ки намхе ҷон як чанд бигем муддат намхе регулировка кардестан ки бемаска каштан мумкин нест гуфта. Барои ми ҳатман кардан дар кор.